ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Фараҳ ТВ. ман мехостум имрӯз якчанд саволҳо шидагиам дар комментарияи видеоҳое ки пеш ман карда будам дар шабакаи YouTube. чӣ хел мо аз шаҳри Россия ба Тоҷикистон омадем ба чартани рейсҳо. ман дар ин бора видео карда будам, чӣ хел омадем, чӣ хел моро карантин кардан. ҳамаи ҳаминро видео карда дар шабакаи YouTube Фараҳ ТВ сабт карда будам. дар комментариҳо бисёр саволҳо шида буданд. ман мехостам дар ин саволҳо ҷавоб диҳам. чӣ хел шуморо депортатсия кардан? мо ҳамаи моро чанд одаме ки дидем дар даруни самолёт, ҳамаи моро аз спецприёмникҳои Россия ҷамъ кардан дар Москва. самолёти Уралкомпания моро рӯӣ кардан Тоҷикистон. барои чӣ моро преступление карда будем? барои ҳамаи моро депортатсия кардан. дигим саволи хел буд ки шумо билет аз куҷо харидем? И чанд сум билет харидем шумо? мо билет нахаридем. моро худшон давлат аз ҳисоби худаш тайёр кард. возвращение народина кадоме паспорт дошт, паспорти худаш кадоме паспорт надошт, возвращение народина кард аз ҳисоби худаш, аз ҳисоби давлат мо да билет харид. вале ки мо парвоз кардем Тоҷикистон омадем, Тоҷикистон карантин бурдан, карантина видео кардам шароитоша, чӣ хел карантин бурдан, чанд қадар мо дар карантин будем, ҳамеёро ҳамаша ман видео кардам дар канали YouTube мондум. вақте ки ман карантини Тоҷикистона видео кардам, шароитоша ҳамаи чӣ хел шароит дора, чӣ хел хурду хӯрок дора, ҳамаша видео карда мондум. мара бисёр муҳоҷиро савол буданд ки шумо ягонҷо отдих рафтаген, и карантин нест, карантини Тоҷикистон и хел нест, и хел шароит надора. муҳоҷиро бародаро, ман ҳамин хел фикр доштам ки Тоҷикистон и хел шароит надора, Тоҷикистон карантиниш и хел нест. вақте ки ман худам омадам дидам, ҳайрон шидам. мо дар ҳақиқат дар карантин будем, мо дар ягонҷо отдих набудем, ёки мо ёки ин ягон реклама нест. мо омадем Тоҷикистон, ай самолёто фуромадем, ай ҳар як кадоми мо анализ гирифтанд, гуфтанд ки ёзи карантин мебарандтона, 8 соат пас анализотон меояд, агар соз бошен шуморо сар метиҳанд, соз набошен мебаранд. ҳамаи мо сувор шидем дар автобусо, моро гирифтанд бурдан карантин, варзоб, харангон, зона отдих. И комнатаҳо дар ҳар яктаи моро, ҳар як комната дар 3 каси, 2 каси, 3 каси, 2 каси тақсим карданд. комнатае ки ман хоб будам 3 кас будем. саҳар рафта будем, бегада анализомон омад, ҳамаи моро сар доданд. где-то 8 соат 10 соат моро ҳамҷа қапидан сар карантини Тоҷикистона видео кардагиам, дуроин тамошо кунен, ягон реклама нестай. ман худам омадам ҳамунҷа. агар дар ҳамн рӯзи 29 ягон кас омадагӣ боша, ягон хештавортонай, шиносотонай пурсен чӣ хел карантини Тоҷикистон чӣ хел буд, ҳамаша нақл мекунатонанд. ман ягон реклама накардесам, ман ягон таъриф накардесам, ягон чира. ҳамон видеоро агар тамошо карда бошен, ман таъриф накардам, ман просто видео карда. азиз, дар бораи Корея ба кадоми маълумоти хуб дар кор бошад, инаи бародара видеоҳоша дуроен тамошо кунен. дар канали Саидмурод ТВ обуна шавед ва бисёр маълумотҳои хуб додагия ин бародар. чӣ хел ба паспорти Россия ба Корея рафтан, чӣ хел ба паспорти Тоҷикӣ ба Корея рафтан, маоши ямоҳаи Корея чанд сумай, роҳҳои кор карданаш, роҳҳои хондан, ба кадом роҳҳо меша рафта, ба кадом визаҳо мешава рафта. дорем дуроин дар инстаграмаш обуна шавен, савол тиеша, саволотон ҷавоб метиҳад. дар каналаш бисёр видеоҳои хубай, бисёр маълумотҳои хуб додагиай. дуроен обуна шавен, видеоҳоша тамошо кунен. чӣ саволе боша, ин бародар дар хизмат аст, дар ҳамонҷа мехона, кор мекуна, дар хизмати муҳоҷирои Корея аст ин бародар. боқӣ дар амони Аллоҳ бошен. салому дуруди худро ба шумо расондани ҳастам. ман Саидмурод Давлатбеков ҳастам. дӯстони азиз, аз якояки шумо миннатдорам ва ташаккур мегӯям. ба шабакаи мо обуна шудед ва моро қадр кардед. ман қарор дорам дар Южни Корея. иншоалло ки ҳамавақт дар хизмати халқу ватан ҳастем. мабодое ки шумо тавушон будан ба Южни Корея ё ин ки ба студент ё ин ки ба дигар масъалаҳо коре дошта бошед, метавонед муроҷиат кунед. қадри имкон аз дастмон меомадагӣ ба шумо кӯмак хоҳем расонд. мабодое дар видеоҳои мо, дар наворҳои мо ягон хатогӣ бошад, ягон нақси бошад, пеш аз ҳама аз шумо узр мепурсам ва дуоидам ки шуморам нороҳат нахоҳед шуд аз видеоҳое ки мо мебаронем. бори дигар ташаккур аз дӯстони азиз. ташаккур. ассалому алайкум. ина моро карантин овардан варзоб. ҳозир навор мекунем чӣ хел шароитҳо дора, чанд меқапанд моро дар карантин, ҳамаша навор мекунем. як завтрак мекунем дар карантини Тоҷикистон.
условияш нигоҳ кун. Роҳат мекунӣ. Берун. Рода. Абеди да якум да хомшурбо меёрам, дуюм да ош, ҳамаш гӯш қитӣ, салат қитӣ. Короче, вообще, машаллоҳ, аҷоиб. Ови гарм, хунук, ҳамаш кор мекунад, аҷоибай. Боидан ки карантини Тоҷикистон безебай. Беҳтаринай. Нигоҳ кунед. Саҳари да каша меёранд, тухм, маска, хлеби гарм, шакар, чой, ҳама чи ҳастай. Ина телевизор, кондитсионер кор кардесай, холодильник. Як чизи, ай ҳама хубиша нигоҳ кунед. Природаро нигоҳ кунед, аҷоибай. Машаллоҳ. Мебинӣ? وجود دره او رفتسته هوا هم ساقی نکن خوش روی قد دیخ میکنی اینجا بالکن های بفورتو میروی بیرون зимерем у тарафоро нишон метем шумода ямаш брои ам бародарои муҳоҷирае ки ба ватан бармегарданд через ҳамин карантин мезгаранд нишон метем шон як бинанд тамошо кунанд роҳат кунанд ин действительно ҷои зурай истифромда намешавам раҳутайхай короче беҳтарин ҷое да беҳтарин ҷо варзоб кӯҳа бинӣ просто дих мекунӣ ҳавош ҳам тозае ки 3 саат хо рафтем рост дигар хобмоно гирифтем 1 сутка хобмоно будем 3 саат хо рафтем хобмоно гирифтем ҳам ҳавои тоза дорӣ ки беҳтарин инҷа хай мешинем мефроӣ анализ мегирам в течение 8 соата анализет меояд сар метиҳанд таиҷа ози мо ҳам результати анализа жда дорем мо авсари омдем амиҷа аш хо рафтем камтар ҳоли абед шидига соат 1 ози бояд ки биёрам результати анализомона баъд мехизем мерем хонаҳо кай суроб ягон чӣ гуфтанӣ дар бораи карантини Тоҷикистон Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Ай бародарон, шиштем спецприёмникои Россияда. Ай меган ихо хай азоб кашидестем бачаҳо сагаро давҷа азоб кашидестем. Мег хай иншоллоҳ раҳмон ами ҳукумати худмон хайна мақсад дина шав соати 3 шав омадем. Овардан номине зона оди харангон бовар кунем машаллоҳ айда ами раҳмат гуфтанем ба ҳамаи ами дасташ расидесед ба ҳамхали мақсад мероприятиё хай зинда бошен азу раҳмат ки ҳамхе муҳоҷирора ҳамватанора ҳаёт намебарорем дар фикршон ҳастем